Ассалому алейкум, бародаро ва хоҳаро. Ҳами последнее время где-то як ҳафта дар тарафҳои Кавровӣ, дар тарафҳои Белая Дача, дар тарафҳои Силикатна, короче ҳами наздикии Садовода проверкаҳо беҳад вазбин рафтесам. Инами дина, буквально ҳами дина ягон где-то 600 одама қапида бурдан, маҳкам кардагиан. Се рӯз пеш тоже ҳамихе где-то 600-700 одама қапида бурда буданд. Ман намедонам мисол недовольна будани ё дар чи. Бародарое ки мехоҳӣ границара соху саломат пересекат кине бире биёе, ман бародаро ба шумо тавсия метавонам ки ман лично мешиносумшон. Як-ду хеш табори хидмат бурдагӣ овардагӣ одамое ки номи ма занг мезананд, иншааллоҳ мераванд границаро меоянд, 500 рублей короче скидка карда мешавад. Мошиношон ҳозир аз замонаи граница пересекат кардани боши, нами ҳозир немедленно занг бизан. В районе Южный создан таджикский этнический анклав во всей своей красе. У нас нарушены все наши права человека. Нам страшно уже здесь жить и здесь ходить. Мигранты пристают к несовершеннолетним девочкам, подросткам. Ки фақат номи тоҷика гирифтесанд. Меган ки як ҳаби тоҷико кӯдако ёда пристават мекунанд. Меган ки як ҳаби тоҷико ҳами калонсолои ҳамёра ҳурмат намекунанд. Меган ки то што тоҷико ҳисоб иҷа беҳад бисёр ҳами территорияда ёда намефора ҳами чи. Тоҷик дар ин территория действительно бисёр сабабаш дар чи? Сабабаш дар оа ки хай Садовода мардум кор мекунанд, наздикак меояд, зиндагӣ мекунанд. Кам будани ирсо дар ҳами территория Белая Дача, Котельники, Силикатни дар чи? Кам буданаш дар оа ки ҳамо ирсо худчон квартираҳои худчона ба тоҷико аренда метавонанд мисол сдават мекунанд, суми нормални кор мекунанд, суми беҳтарин мегиранд. Тоҷико худошон рафта дар дигар ҷо зиндагӣ мекунанд. Ау одамоеш ки мисол квартираҳоша сдават кардагӣ нестай, уна мош мисол недовольнигӣ кесай, уна мош бисёр жалоб кесай. Дар ҳами Котельники як мачите буд ки мисол ягон каза ягон кордор набуд, бордор набуд, даже ҳам мачитам жалобат карданд, ҳам мачитам маҳкам карданд. Барои бародарҷонои ма, бародарои тоҷики ма, одамое ки мара тамошо доред ки дар ҳами тарафҳои Белая Дача зиндагӣ мекунед, дар тарафҳои Силикатни зиндагӣ мекунед, дар тарафҳои Каврови зиндагӣ мекунед, ҳами тичени як моҳ ҳами сабру тоқат кинед, девонагӣ накунед. Ман як видео кардам, гуфтам бародаро хай ҳами накуне, вағичиғир накуне. Худам иногда мешавам мебинам ки хай бисёр молодёж аки бисёр ҳама не хай ҳастанд одамое ки дод мезананд, ҳаст одамое ки вағичиғир мекунанд, ҳастанд бачаҳое ки намиҷа кокс додан мегарданд. Бо кадом худозадааш гуфтае ки иҷа Тоҷикистона, иҷа мо да душанбе шидагай, ҳамода ҳами чи сахт расидагай. Барои ҳавай провокатсия ҳамода дода нашаве, ҳами коркунӣ омадагем, кора бикуне, одих бикуне, обратно бире. Барои чӣ козам любой малейши ҳами провокатсия ҳамода мисол шумо дода меше, ягон гапи нито меге, ягон гапи ноҷо меге, ё ҳами чиз бо якборатар ихали завадид мешаванд. ҳами причинаи моро гуфтесанд. Пока ихали фақат ба гап гуфтесанд, пока редка ки ягон причинаи действительно ёфтагиан барои жалоб. Аз в основном ҳами кампиракора ҷамъ кардагиан, ягон 6-7 кампира кадом медами чи дар кора камера мондагиан гап загай. Ихе по факту як бор ду бор хай видео кардагиан, по факту то што да детска площадка ҷамъ шидагиан бародаро вағичиғир кардагиан. ҳами чиз ҳамода мисол чӣ шидай? Боҳона шидай да. Барои авай сабру тоқат. Ҳам одамое ки ҳам девонагӣ мекуне, бифаҳме ки мисол именно дар ҳамин территория девонагии шумо мисол зарарша ба дигар одамо мерасонад. Аллоҳ ҳаматан нигоҳбон бошад.